Салом алейкум, бародаро. Салом алейкум, ғарибачаҳо. Кора бине, ҳола бине. Ғарибӣ да ғарибӣ. Леки ҷурам чӣ коре мекуне, намекуне, то модартон будана ягон пат жалоат накуне, ки кор ватина ихе не. Ҷавонмард шаве, ҷура. Ҳаки ман, ҷура, баъд ай модарам дига съёмка мекунам. Леки ҷура ҳами ҳама вақт ҷавонмард шаве, ки хизмати падару модара куне. Ҳеҷ вақт ба амеди зан наше, ба амеди фарзанд дигар дигар наше. Падару модар дигар ай. Самый главный ай. Э, гӯш кунеда. Инами озина соат айҷа 8 десаям, Тоҷикистон занг зан 10 ай. Я бор, ду бор ама апата ё акорда занг зан ку, телефоношона уже чӣ мекунанд, ки мекушанд, дига намебардоранд, пагада мекушанд. А модарта ними шавам занг зад: «Лаббай, бачаҷон, чо кардӣ, бачам, чӣ хели соди?» Пага шав занг назад, ташвиш мешавад. Бовар мекунӣ? Бародаро, ба Худо рост мегум, ба номи Аллоҳ, кадомет падару модар доре, дунё доре. Дунё надошта ман саг яъни клин. Ба Худо рост мегум. Э, падару модар дунёя биҳишта. Миллиардере падару модар дошта боше, Парвардигор шоҳида, ай сари ман гузашт, хоки поша мехӯрам, леки фоида надора. Ба Худо рост мегум. Э, мардум, падару модартона хизмат кунед, 2 кило гӯшт бигире, бихӯрад дар роҳу ризои Худо. Ба Худо рост мегум, хоки поша мехӯрам, леки фоида надора. Ҳаяки даъмони Худо боше, таваккали ҳамат ба Худо.